Маза ки Аллоҳ баракатон тия. Қарор дорам дар хонаи Худо, дар ҷои муқаддас. Дар ҳаққи ҳамаи шумо мусалмонҳо, хусусан мардуми сарбуланди Тоҷикистон, ғарибон, қарзидорон, ниёзмандон дуогӯ ҳастем. Аллоҳ мушкили ҳамамонро осон кунад. Аллоҳ ҳамаи моро эмони комил тия, тавфиқ ва роҳи роста ҳидоят кунад. Хостим я эфира кунам, каме ҳам нишон битим шуморо аз ин ҷои муқаддас. Даи гарм ҳама хова. Аллоҳ ҳамаи шуморо ба ҷои муқаддас насиб кунаву мусалмони воқеӣ куна ҳамамона. Хуб ҳастед, тенҷе, нағзе, дӯстони азиз? Аллоҳ баракатон тия, Аллоҳ баракатон тия. Хуб ҳастед ҳама, тенҷи, нағзе? Аллоҳ баракатон тия. Дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем, дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем. Астағфируллоҳ. Хуб ҳастед? Даи гармай шаҳрое ҳастед, хунукай. Кадома дай ватан гав мезанӣ, кадома дай Москва, кадома дай Европа. Акай Бобоҷон, салом. Амин, алайкум салом ва раҳмати Худо. Бародаро, ҷои муқаддас тамошо ҳамон хатоба кардам. Даҳаи ахири Рамазона як намуд одам вазминае, ки Аллоҳ худаш ба даҳан гуфташ намешавад. Чунон одам вазмин аст, чанд қебул. Аллоҳ баракатон диҳад. Аллоҳ шуморо низ ба ҳамин ҷо омадан насиб кунад. Чунон одам вазмина, бовар кунед. Чӣ гап, хабар, чӣ намегар? Ёдаи хунук тунуки Россия чӣ ҳол дорӣ? Мардум хован ҷаби гарма би пушт мекана гармира. Мардум инеҷа мезанан хова то асра. Аср мехезан, бо инеҷа туалети се таҳорат мекунанд ва бо асра мехонанд. Дар ҳаққи дӯстбачам дуо, дар хонаи дӯстбачам як дуо кунед, Худо нигаҳбон. Иншалло, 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 дар ҳақ ҳама дуогӯ ҳастем. Аллоҳ шукр. Салом алейкум. Аллоҳ баракатон кунад. Хуб ҳастед дигар, тенҷе, дӯстони азизи ман, бародарони ширини ман? Гуфтам гапҳо, подписчикову обуначиҳои зур. Бобоҷон, ассалому алайкум, зинда бошед, бародар. Моҳи шариф Рамазон муборак, мардуми тоҷик. Алайкум салом, шаман. Аллоҳ нигаҳбон. Алҳамдулиллаҳ, машааллоҳ. Саломат бошед, саломат бошед, баракат ёбед, Аллоҳ баракатон диҳад. Ха, мана ҳар рӯз мебине, ис тамошо кунӣ, ха, тамошото бидорно. Вазмини одама нишон метавонем. Вазмини одама бибинӣ. Тоқи тоҷикӣ, би тоқи тоҷикӣ, тоқи тоҷикӣ. Мо ай ватан тамошо дорем. Аллоҳ нигаҳбон, саломат бош. Ватана ёд кунем. Дӯстони азиз, Аллоҳ баракатон диҳад. Инеҷа мардум хоб афтоб. Аллоҳ баракатон диҳад, дӯстон. Ва як нишон додем. Кадме ки мехоҳед, ки ҳаҷи, умра ё фарзӣ биёед, ҳамин ширкати Замзам умра бизане, иншоаллоҳ, дар хизмати шумо. Чишон, офисшон дар проспект Мирай, бародаро, дар проспект. Илтимос, пеш аз маблағ додан ҳамаи услови хизматрасониҳоро бохабар ше, баъд бигиред. Ассалому алайкум, ҳамамон. Духта бача надорем, ҳамамон шу дорем. Мотам 3 моҳ пеш гузашта. Очам, фақат дар ширкатон як хайрия. Иншаалло, хайрия карда истодиам, хоҳари, бародари, дар ҳаққи мардуми Нуробод. Иншалло, дар ҳаққи ҳаматон. Зинда бошед. Барои номи мардуми Кангур, бачаҳои Кангур, салом алейкум. Бизгамин дуо хӯрак. Иншалло, для всех сделаем дуа. Ӯзбекча bilmayman, извиняюсь. Алло баракат ёбе. Саломат бошед, бародаро. Худованд хайртон. Як гуфтам, ака, ҷои муқаддас я нишонтон битим ва хайри хуш кунем. Саломат бошед, дӯстон. Иншоалло, боз суҳбат мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.